لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني ينسيك لا تتذكر سلام على من يشكر. ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастен. хуби шумо орзуи ҳамешагӣ ман аст. влоги имрӯзамон аз хуроки шом тайёр кардан сар мекунем дӯстони азиз. хуроки имрӯзамон угро меша тамошобинони азиз. ман ҳама маҳсулотои хурока шута тоза кардам, майда кардам, дегда андохтам, оби хурокмо надохтам, ҷӯшидесте. ҳозир сар мекунем зуволаша тунук кардану буридану тайёр кардани зуволаро бигем. дар зуволаш боша ман як дона тухм андохтам, об, намак, дигар ҳеҷ тамошобинони азиз. анам хикада тунук кардаму буридам шона. тупомона меандозем дегда то хурок тайёр шудана, то тупо ки пухтана тайёр мекунем. салат барои рӯи хурок мона. дар ҷа бошама камтарак салат мекунам дӯстони азиз. дар салат монем помидор, бодрингу, болгарский, зелен, ҳамин маҳсулота ба камтарак намак. дар ҷа боша камтар ангур ва юрам мешум тоза мекунам барои рӯи дастархона. хуроки мо тайёр шуд тамошобинони азиз. ана ҳамин хел омадак. дар табақи чӯбӣ ана хел кадам мекашем, бе обш кашидам, обдорак нею, ҳамин хел ҳама тупоша гирифтам. ба мо иштиёи таом кадоми хурдесе ба ваё ҳам иштиёи таом. марҳамат кунен барои дастархони хоксоронаи мо дӯстони азиз. хуроки шома мо мехӯрему, насиб карда боша баъдан камтар прогулка мебароем, бигем сайру гашти Шабона бо аҳлу оила. влога то охирша тамошо кунен, дастгирия фаромӯш накунен. аз шумо як дастгирӣ тамошобинони азиз. аз ҳамагитон миннатдорам барои дастгириҳо, барои суханҳои хуб. шумо ҳастен ки канали мо пеш мерад тамошобинони азиз. касоне ки обуна шудагӣ неста, яъне ки подписатсия кардагӣ неста, подписатсия кунен, лайку комментария фаромӯш накунен. аз шумо фақат як лайку, як комментария, як дастгирӣ дӯстони азиз. ба дастгирии шумо канали мо пеш мерад тамошобинони азиз. бори дигар мегӯм ки аз ҳама миннатдорам барои дастгириётон. вақти худтона дареғ надошта видеои моро то охира тамошо мекунену дастгирӣ мекунен. раҳмати калон худованд аз ҳамагӣ розӣ боша. мо биромадем сайру гашти Шабона бигем, ина шуморам қатъимон мегирем. влога то охирша тамошо кунем, мо киҷора тамошо кардем, куҷо гаштем. ба шумо тамошои бо фароғат. охири видеода музика мемонад.
روزی که به این دنیا آمدم روزی خوش در زندگی ندیدن از روزی که به این دنیا آمدم روزی خوش در زندگی ندیدن رنج و عذاب درد و غم کشیدم